Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак, шаби гузашта чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский интервюи калон дод ва дар ин навор мо суханҳои ӯро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Ту гуфтӣ ки ҳамаро ҳайрон кардан мехоҳӣ. Чӣ гуна ин корро карданӣ? Фавран ғолиб шудан. Чунки дар ин муҳориба шумо аз ҳама волки хатарноктаринро мебинед. Барои оне ки ман корҳои беҳуда намекунам. Ҳамаи дастаи ман ин корро ана ҳамин гуна мебинанд. Ба пеш, биёин ин корро то қарори доваро намебарем. Мо ягон чизро интизор намешавем. Баромада эълони калон мекунем. Дар ин ҷо ҳамаи чиз омехта шудааст. Ҷанг дар муддати кӯтоҳ, ман дар замини ӯ меҷангам ва ин муҳориба аз рӯи нигоҳи таърих, аз рӯи нигоҳи мерос барои ман тӯҳфа аст. Бесаброна интизорам, ман барои ин ҷанг тайёрам ва шанси худро аз даст намедиҳам. Бахти ман баландӣ кард ва ман бесаброна ба он ҷо баромадам ва чунон ҷангидан мехоҳам ки тамоми ҷаҳон дар ҳайрат монад. Оҳо, ана ин таъби ҷангист. Гӯй ки розӣ шудани ӯ барои ин муҳориба туро ҳайрон кард ё не? Ростӣ не, эҳтироми ман ба ӯ. Ман гуфтанӣ нестам ки ӯ лагери тамринии пурра гузаронд. Ӯ бартарии зиёдтар дорад. Чунки ӯ хуб медонад ки ин муҳорибаи вазнин аст ва фарқ надорад ки ман ба ин ҷанг 11 рӯз пеш аз турнир мебаром ё ин ки бо лагери тамринии пурра. Худи ӯ бо лагери пурра мебарояд ва ягон гуна баҳона кофта наметавонад. Ӯ бояд ки ғолиб шавад ва ин чиз ба ӯ фишори калон мекунад. Ӯ медонад ки одамо чӣ фикр мекунанд, чиҳо мегӯянд. Танҳо тасаввур кун ки чӣ гап мешавад, агар ки ӯ мағлуб шавад ва боз дар шахсе ки 10 рӯз пеш аз ҷанг мебарояд. Ман чӣ гуфтан ма медонам, чунки ман дар чунин ҳолат қарор доштам. Дар оғози карьераи худ дар UFC ин кори осон нест. Ин чиз дар ҳақиқат душвор аст. Яъне ту фикр мекунӣ ки аз сабабе ки ӯ чемпион аст ва лагери пурра гузаронидааст, ӯ фишор ҳис мекунад. Бале, ман ҳамин гуна фикр мекунам. Ҳамаи фишор дар ӯст. Албатта, ҳама мегӯянд ки ман шанси кам дорам. Ислам дар ин ҷанг бояд мағлуб нашавад. Аммо ба ман бовар кунед, ҳамаи ин чизҳо дурӯғ аст. Одамо хуб медонанд ки ин реванш ва ин камарбанд барои ман чӣ маъно дорад. Ва агар ки ман мағлуб шавам, пас дар ояндаи наздик ба ман на танҳо реванш, балки ҳатто муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд. Гӯй ки аз якум муҳориба кадом чизи муҳимро ту барои худ қайд кардӣ, ки дар ин ҷанг истифода мебарӣ. Шояд ягон чизе ки ту намедонистӣ, аммо баъди муҳориба фаҳмидӣ. Шояд ман ӯро зиёди бад эҳтиром кардам. Аён аст ки гӯштини ӯ ҳоло ҳам дар сатҳи хеле баланд аст. Ман ҳоло ҳам ӯро эҳтиром мекунам. Аммо дар реванш ман ба худ иҷозат дода наметавонам ки ӯро зиёди бад эҳтиром кунам. Чунки ман воқеиятан баромадам ва аз худ эълони калон кардан мехоҳам. Баъди муҳориба дастаи ту Исламро айбдор карданд ва гуфтанд ки ӯ капелница истифода буд. Оё туро ин чиз хавотир мекунад ки дар ин муҳориба ӯ ин корро такрор карда метавонад? Рости гап, ман дар ҳамаи ин корҳо иштирок кардан намехоҳам ва бетараф мондан мехоҳам, чунки маро дар пеш муҳориба интизор аст. Мо мебароем ва аниқ мекунем ки кадоме аз мо зӯртар аст. Бо чунин чемпиони бузург суҳбат кардан шараф аст. Ту гуфтӣ ки рӯзи якшанбе ният дорӣ ки ӯро фавран шикаст диҳӣ ва фикр мекунем ки аз чунин суханҳо мухлисони ММА дар ҳаяҷон мемонанд. Албатта, ҳама ин суханҳоро мегӯянд, дуруст? Ман дар муҳорибаҳои охирони худ якчанд ғалабаҳои фавран дорам. Аммо дар пеши ту доимо мушкилиҳое ҳаст ки ту бояд ягон гуна онҳоро гузарӣ. Лекин ҳозир ман ҳамаи ин чизҳоро намебинам. Ман танҳо ҳадафро дида истодам ва таваҷҷӯҳи ман дар он аст ки чӣ кор рух медиҳад ки маро ғолиб мекунад.
такрор мекунем, дар ин ҷанг аз ҳама волки хатарноктарин мебарояд ва ман ҳатто фикр намекунам, дарҳол ҳаракат мекунам, бесаброна интизорам. Ман мебарам ва бе ягон фикр ҳаракат мекунам. Ман дар ягон лаҳзаи ҷанг интизор намешавам. пеш ман ӯро сахт эҳтиром мекардам. аммо акнун ман пурра ба худ боварӣ дорам ва ман фикр мекунам, ки ин аз ҳама версияи хатарноктарини ман мешавад. Ман барои куштан мебарам. ана ин чиз ба ман писанд аст. Ба ту барор хоҳонам. Ташаккур, ки бо мо ҳамсӯҳбат шудӣ.